Одами доно, одами басавод ҳеҷ гоҳ ҳақорат намекунад, ҳеҷ гоҳ. Ман дар ягон эфирум қасам нахӯрдам. Ман ягон касе ки пешум мебия, қасам намехӯрам. Мегум, ҳар ки бовар мекуна, ина михе ман одам бовар ки намекунӣ, ина дарай биро, бирра, гум шав. Ягон каса ҳеҷ гоҳ ягон корда ман маҷбур намекунам. Мегум: «Бародари азиз, ту шикоят дорӣ, биро, анализ та спор, анализ ҳар чӣ ки гӯва, ҳамун кора мекунам, ягон кори дига намекунам». Гуфти ӯ гапо, ман мегум ку имрӯз мебуроӣ, мегӣ ки мардум фалон кора накуне ё мардум инами як мурда роӣ кардан, як мурда ҳамун шайтонгувака бар дар пеш мурдамон, бовар ку, дар ҳезоруш мериҳа, ягон кор да ёрдам карда наметона, манаҳа баста наметона. Ман дидум, ҳамихе одаме ки гуфти ӯ гапо, ки қатимон буд, танқид кард, тараф он дод зад, сари мурда рафтем, манаҳ баста наметона, метарса, наздик намеша мурдада.